номи эмомҳусейн умарови ёздаҳсола аз тоҷикистон барои дастоварди варзишии фавқулодааш ба китоби рекордҳои гиннес шомил карда шуд дар ин бора дар ютуб мураббии эммай ризвон ошурмаҳмадов дар каналаш дар ютуб хабар дод мураббӣ дар толор дар бораи дастоварди бачаи тоҷик арф мезанад ва сипас шаҳодатномаи расмӣ аз номи китоби рекордҳои гиннесро ба эмомҳусейн месупорад ризвон ошурмаҳмадов мегӯяд эмомҳусейн дар байни чоруним соат бетанаффус панҷ ҳазору дусад маротиба аҷҷиманӣ кардааст ва барои ҳамин дастовардаш шомили китоби гиннес шудааст номи ҳимомҳусейн умаров ҳанӯз дар ҳафтсолагиаш барои рекордҳои варзишиаш вердизабонҳо шуда буд падараш раҷаб умаров мегуфт ки имомҳусейн ёзда ҳазор маротиба ва ҳатто як дафъа қариб сезда ҳазор аҷиманӣ кардааст вале танҳо як мавридеро ки бетанаффус паназору дусад маротиба аҷжиманӣ кард тавонистанд сабт ваба китоби рекордҳои гиннес пешниҳод кунанд эмомҳусейн умаров дар хонаводаашон фарзанди нуҳум ва асама хурдӣ аст ӯ ҳоло бо аҳли оилааш дар шаҳри красноярски русия зиндагӣ ва машқ мекунад падари эмомҳусейн чанд сол боз талош дошт то дастоварди писараш дар китоби рекордҳои гиннес сабт шавад ӯ ҳамеша муътақид буд ки дар аҷемания касе бо эмомҳусейни ӯ қувваозмоӣ карда наметавонад моҳи ноябри соли ду0аз7бд вазири корҳои дохилии тоҷикистон рамазон раҳимзода аз ҳэмомҳусейн умаров барои намоиши истеъдоди нодири варзишӣ ёзда ҳазор ажиманев ситоиш карда ба ӯ соати дастӣ ва туфаҳои хотиравӣ тақдим намуда буд